салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Бонуи Пурҳунар. шумо либосҳои нолозим доред ва дилатон намешавад онҳоро партоед? имкон аст аз либосҳои нолозим барои кӯдакон ҳар гуна либосчаҳо дохт. ман ҳозир аз ҳамин брюк ва ҳамин куртаи мардона ду намуд доманчаи кӯдакона, яъне юбкача духтанро нишон медиҳам. ба ман барори кор, ба шумо тамошои хуш.